Салому алайкум, дӯстон. Дар ин видеоурок ман мехоҳам чӣ тавр дар интернет пул кор кардана барои шумо ёд бидиҳам. Хуб, мо ба як программа бо номи Earn Money эҳтиёҷ дорем, ки ман аллакай онро установка кардагӣ ҳастам. Медарем ба дохили ҳамон программа. Оддӣ аст. Хуб, дар ин ҷо электронный почта ва паролтонро мезанед, войти или регистрация. Хуб, дар ин ҷа барои шумо задание метиҳад. Масалан, ман дар як рӯз 1140 рубл кор кардам. Хуб, масалан, ин задание метиҳад, заработать мекунед. Барои мо ҳамин видеоро пешкаш мекунад. Ине ки мо бояд дарему ҳамин видеоро 43 секунд тамошо кунем. Баъд аз он класс монем ва боз ба ҳамин программа баргардем. Барои мо 4 рубл медиҳад. Бо ҳаст программаҳо. Хуб, барои хотири пула вақте кор кардед, дар ин ҷо, масалан, выплата гуфтагӣ ҷо ҳамонҷоро пахш мекунед, тавассути кошелёкҳои, масалан, Вебмани, Яндекс Деньги, хуб, Киви кошелёк, Виза, дигар дигарро пултонро бигиред. Программа реальный аст, пула метиҳад. Хуб, кӯшиш кунед, программа установка кунед, пул кор кунед. Хуб, агар видео пултон шуд, дар канал подписаться кунед ва мунтазири дигар видеоҳо бошед. Хайр, то боздид.